Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хушомадед ҳамаи шумо ба канали ман. Имрӯз дӯстони азиз ман хостам як намуд пирог бо творог пазам. Ба ман анами қадар орд бо имна глаз ман фақат меандозам. Якта разрехитель, якта маргарин она, ана творог дӯстони азиз. Ман аз твороги Файзи Расул дуюним ду пачка ва бо як пачкаи дигараша нимаша аз ним камтараша андохтам. Баъд як пиёла шакар, ё ин ки аз як пиёла зиёдтарам андозед мешавад, агар хоҳед ки ширинтар шавад, ё ин ки метавонед боз творогаша камтар андозед дӯстони азиз. Ана баъд мо ана ҳамин маргаринро аз чёрка мегузаронем. Шакарро омехта мекунем, якто разрехитель, баъд хушру дасткати мулои ҳамун маргаринро майда мекунем ки ранги хокабарин шавад дӯстони азиз. Баъд дар лист мегузорем. ҳозир дар раванди видеом шумо мебинед. ба шумо тамошои хубро таманно дорам. Ана дар ин ҷо дӯстони азиз творогба як стакан шакар ва 3 то тухмро андохта якҷоя мулоим мекунем. Ман шакарашро бисёртар андохтам, чунки хостам ширинтар шавад. Ана ҳоло бошад дӯстони азиз, дар болои анамун хамирае ки тайёр карда будем, творогро ҳамашро анам хел резонда хушрӯ карда болояшро ҳамвор мекунем ва баъдан ҳамон хамире ки камтар барои болояш гузоштагӣ будем онро хушрӯ пошида ҳамаи ҷояшро рост карда дар тафтон дар 180 градус мегузорем. Тақрибан як 30-35 дақиқа ба
тайёр мешавад. Булеш бояд сурхча шавад. Ана духтаро, пироги мо омода шудааст. Бароварда мемонем, камтар хунук мешавад ва баъдан бурида хушрӯ карда дар тарелка мегузорем. Беҳад болаззат шудааст дӯстони азиз, резунак. Ман бисёртар шакар андохтам, гуфтам беҳад болаззати бомазза шудааст, ширин аст. Баъд аз хӯрок бо чой десерти хуб мешавад. ана дӯстон, имрӯз бозор рафтагӣ будам. Ҳамин таҷҳизотҳои хонагиро беҳад сахт нағз мебинам. Гуфтагӣ будам. Ана барои кухня якта мусорный пакет гирифтам. Баъд 1-2 посудачаҳо гирифтам. Дӯстони азиз, беҳад сахт нағз мебинам ҳамин чизҳоро. Аксессуар, ҳар гуна декоративни чизо барои кухня, ҳамин чизҳои бисёр сахт нағз мебинам. Баъд 1-2 чиз харид кардам барои хона, тарелочка барои салат ё ин ки ягон хел ширинӣ, ҳамин чизо ба харидам. Ҳозир шумо нишон медиҳам дӯстони азиз. ин грелка дӯстон, аз инам гирифтем. хай баъди ҳамин харидомон дӯстони азиз, урӯз мо қати шавҳарам хонаи хуштоманам рафтагӣ будем. Вай кас барои ман самбусаи кадугӣ, гӯштчӣ карден, ташкилӣ карден ки келинам биёяд, гуфта маро занг задан.
мо рафта гуфтем беҳад зани хуб ҳастанд, ҳурматашон мекунем, эҳтиромашон мекунем. Дӯстон, ана пухтаги самбусаҳояшон беҳад бамазза буд. Ҳоло ҳам маззааш дар даҳонам аст. Раҳмати калон. ана дӯстон, ҳамин хел рӯзи мо ба охир расид ва ман барои шумо як влог кардам. касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунанд, ҳатман лайк гузоранд, комментария гузоранд. Дӯстон, раҳмати калон барои дастгирии ҳамаатон. беҳад шудам. रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना। ओ अल्लाह वारिया